бисёр одамо кӯшиш ва талош мекунанд барои власт ба даст овардан. Албатта ки и нормалия ягон ҷои бадиш надора ва эволюция ира оправдывад мекунад. Но баъзе вақт ҳамин ҳолатҳое мешавад ки власт дар дасти шахсое мезанад ки хеле ҳам золим ва ноҳақона рафтор мекунанд нисбати халқи худшон ва ба ғайр аз и як корҳое мекунанд, як характеро, як рафторое доранд ки дар вақти фаҳмиданаш хеле ҳам ба даҳшат меояд. Ҳаман салом алейкум бардора, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Дар видеои имрӯза гап безанем дар бораи як чанд фактҳои хеле ҳам даҳшатноку ғайриоддӣ ва аҷиби диктаторон аз тамоми рӯи ҷаҳон. ва пеш аз видеоро сар кардан аллакай угадат кардем ки ӯзи реклама мешавад ва пеш аз реклама ман дар шахсое ки мехоҳанд видеоро бе реклама тамошо кунанд мехоҳам як чанд сухан кунам. Бардоро, реклама и спонсори ҳар як видео, яъне ки блогер бояд ки вақт ҷидо кунад барои видеое ки шумо тамошо мекунед муддати 10 дақиқа, блогер дар ӯ сутка сарф мекунад. Инакда як сутка ҳам зиёд сарф мешавад. Танҳо дар тайёр карданаш, дар маълумот ҷамъ карданаш бо вақт дар кора. Яъне ки ҳамаи вақта сарф карданда блогер наметавонад ки ӯ видеоро бе реклама барора. Ва ҳастанд дар мисол блогерои рус ва блогерои западда ҳамихи контентое ки бе реклама мебарояд, ӯро чӣ кор мекунанд? Ӯро тамошобиношон за донатид мекунанд. Ҳаст ҳамихи сервис ки донат рӯй мекунанд ва ӯ блогер реклама намекунад. Ҳамун доходи ки реклама мегирад тамошобинош метавад. Но мутаассифона мақсад дар тамошобинои мо ин хел чиз туғри намегирад ки оз мегӯяд аз тамошобинош мақсад вай барои роликош сум гирифтесай. Но мо ин кора карда наметонем. Не ки ма як вариант ёфтам ки ҳам реклама бикунем, бо ҳам тамошобино бе реклама тамошо кунад. Яъне ки чӣ мешавад? Ҳастанд тамошобиное ки имконияти спонсировать кардани канал надоранд ва во ба ҳам реклама тамошо мекунанд. Ҳастанд тамошобиное ки умуман намехоҳанд реклама шавад дар видео, мехоҳанд ки чотка бе реклама тамошо кунанд. Барои ин намуд одамо ҳаста имконияте ки ӯ бе реклама тамошо кунанд. Дар таги барем подписаться канали мада ҳозир пайдо шудаги кнопкаи спонсировать. Ин чӣ маъне дорад? Шахсе ки ҳамун кнопкаи спонсироватро пахш мекунад, як миқдор пул ҳар як моҳ дар ҳамун канал пардохт мекунад. Ва ӯ ба ивазаш чӣ мегирад? Ҳамин видеои оддие ки ҳама тамошобино тамошо мекунанд, ҳамин видеора пеш аз оне ки барои ҳамагон мебарояд, дар ӯ одам оповещение меяд ва ӯ худаш танҳо тамошо карда метавонад бо плюс ки бе реклама. Яъне ки ҳамин видеое ки барои ҳамагон ба реклама мебарояд, ӯ бе реклама тамошош мекунад. Яъне ки видео дар канал опубликовать карда мешавад ба махсус доступе ки танҳо спонсор дорад. Ӯ медарояд бе реклама, тамоман бе реклама тамошош мекунад ва ба ғайр аз ин як чанд функсияҳои дигар дорад спонсорҳо. Яъне ки ӯ дар бари ҳамун значокшон, дар бари аккаунтшон махсус значок пайдо мешавад. Значокҳо ки ай канал дода мешавад. Мисол муддати 1 моҳ спонсор боша, значоки бронзовия, муддати 1 моҳ зиёд боша, значоки тиллоя, SM Gold амҷа. ҳамхел значокҳо доранд. Ба ғайр аз ин, агар комментария бинависанд, махсус доступ доранд дар смайликҳои зинда, гиф смайликҳое ҳастанд ки ӯро ма худам мондагим барои танҳо спонсорҳо доранд. Метавонанд ки спонсор агар як миқдори муайян ҷамъ шаванд, метавонанд байни худшон ба як хулоса омада маслиҳат кунанд, махсус контентҳо заказ кунанд ки дар асоси закази худшон мешавад. Яъне ки як моҳ да як бор пардохт мекунанд як миқдор пула, но цели месяц видео под заказ ва бе реклама тамошо мекунанд. Марҳамат бародаро, аз ҳамин хотир дар видео реклама диден, илтимос зиддият нишон натен, хостем бе реклама тамошо кунед, кнопкаи спонсировата пахш кунед. Тамом, роҳи ҳалай. Ва ҳамин қадарша фаромӯш накунед бародаро ки дар баъзе кишварҳо кнопкаи спонсировать нишон дода намешавад. Мисол мегирем дар Тоҷикистон нишон намета ва барои ки ӯра нишон мета чӣ кор карда накорад? YouTube ба VPN бидороен нишон мета. Дар Россия ва дигар ҷо нишон мета хай. ва бародаро, пеш аз видеоро сар кардан, чун ҳар вақта ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардага и барои шахсое ҳастае ки мехоҳанд дар бурди ҷангвор бозингаро пул кор кунанд. Ба ссилка бидороен регистратсия кунем, бинем ба наздики ки бой дора, ки ҷанг дора ва фаромӯш накунед дар вақти полни регистратсия кардантон промокоди канала истифода барен ки ин промокод ба шумо имконият метад то ки то 6000 рубла бонус ба даст биёрен. Ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепит шудагиаст. Ширкат бо номи Шифофармо ки мо дар шумо тавсия метам, доруҳои гиёҳӣ дора барои баровардани риш, мӯи сар, бӯи бади бадан, миёндард, почадард, гурдадард ва дигар дардҳое ки шуморо азият мета ва шумо аз ӯ ранҷ мекашен. Марҳамат бародаро, рақам дар рӯи экран аст ва фаромӯш накунам ҳамеша бугум ки то рӯзи ида аз номи канали SM Шарипов муроҷиат кунен 10% скидка карда мешавад. 10 фактҳои аҷоиб ва ғайриоддӣ дар бораи диктаторҳо. Основатели партияи коммунистии Хитой Мао Цзедун фикр мекард ки дандона шуштан дар кор нест. Ягон вақт дандонша намешушт. Не, и барои он хотир не ки зубнои паставу шотка надорад, не. Ӯ ба гигиенаи дандонӣ бовар надошт. Ва ӯ фикр мекард ки чое ки ӯ менӯша, дандонои ӯра сиҳату саломат ва сафед
нигоҳ медорад ва ҳамаи корҳои шахзанотигии худша чӣ гуна оправдовад мекард ки тамошо кунем бародаро, тасаввур кунед. Ӯ мегӯяд ки паланг ягон вақт дандонҳои худша намешувад, не ки ба ҳамаи нигоҳ накарда дандонҳои ӯ ҳама вақт сахтанд, солиманд ва тезанд. пас маълум мешавад ки дандона шустан дар кор нест. баъзе вақт дар плакатҳои хитои расми Мао Задуна мо ба дандонҳои хеле ҳам сафеди барфмонанд мебинем. Албатта барфи чангзада не, просто барфи реални нав свежи. лекин дар асли хел нест. Дар асл дандонҳои ӯ хеле ҳам дар ҳолати безеб қарор доштанд, маҳз дар охири ҳаёташ. Болои ҳама дандонҳои ӯ налёти зарди савзчамонанд дошт ва тақрибан ним зиёди ӯ пусидагӣ буданд. Дар рости мағз рост истода ва суҳбат кардан хеле ҳам душвор буд. Як кори буд ки ба мисли кӯҳчапа кардан ва одаме ки ба ин кор омода буд, ӯ бояд хеле ҳам мардонагии коммунистӣ дошта бошад. Мавзе ба табобати оддӣ боварӣ надошт, яъне ки дар чӣ бовар дошт пас? Дар ҳар гуна атвар давоҳое ки халқӣ мекунанд ва чизҳои ҷодугӣ. Ӯ махсус атвар менӯшид аз устухонҳои паланг, яъне ки устухонҳоро дар як чиз дохта меҷӯшонад ва оби амура мехӯрд. Ва ба ғайр аз ин махсус барои ӯ ошпазо аз плавникҳои акула суп тайёр мекарданд. гӯё ки қуввати мардонагиро зиёд мекунад. Тақрибан дар охирои рӯзҳои ҳаёти худаш ӯ ба хулосае меояд ки барои ҷавонира дароз кардан бояд ҳамхӯбагӣ кунӣ бо духтарҳои ёш. аз ҳамин хотир дарёфт карда мешид барои ӯ аз тамоми ҷаҳон духтарҳои ёш ва пеш аз оне ки ӯ духтарҳо бо ӣ вомехӯранд ба ӯ махсус китобчаҳое медоданд ки дар уҷа инструксия барои чӣ гуна дуруст розӣ кардани мард буд. аз ҷогаҳхоби Мао садҳо духтарои ҷавон гузаштагианд. ҳар як духтаре ки бо ӯ алоқа мекард баъди ин кор ҳар гуна касалҳои безеб мешиданд. аз соли 1957 то соли 1971 дар республикаи Гаити сарварӣ мекард диктатор Франсуа Дуалье, ки пеш аз ин кораш ҷодугар буд. як вақт ба сабаби беморӣ ӯ аз иҷрои вазифаи худаш намебарояд ва муваққатан дар ҷои худаш як рафиқша мемонад. Климент Барбора, ки ӯ шахси ҳарбӣ буд, лекин баъди як чанд муддат ӯ соз мешавад ва мехоҳад ки ба вазифаи пештараш баргардад, яъне ки давом бита режими диктатории худша. ва одамои худша мегӯянд ки Барбора дастгир кунанд, то ки дар натиҷа власт бо обратно ба дасти худаш бафта. лекин Барбора метавонад ки аз дасти ӯ фирор кунад ва дар дохили кишвар дар куҷои пинҳон мешавад. як чанд муддат ҷустуҷӯ мекунанд, ӯро намеёбанд. баъдан барои кӯмак дарёфт кардани ӯ Дуалье муроҷиат мекунад ба рӯҳҳо. гуфтем ки ӯ пешаи ҷодугар буд. ба гуфти худи диктатор ҳамун духое ки ӯ ба ӯ муроҷиат мекунад ба ин мегӯянд ки Барбо намуди зоҳириша ба намуди саги сиёҳ тағйир додагия ва айни замон дар кӯчаҳо оз сон свободна гулият кардистай. баъди ин ягон фикри зиёдӣ накарда Дуалье фармон метад ки тамоми сагҳои сиёҳа бикушен дар кӯчаҳои Гаити. албатта ки ҳарбиё ин вазифаро иҷро мекунанд, ки дар натиҷа беҳадам шумораи зиёди сагҳои сиёҳ кушта мешаванд. албатта ки барои худи Барбо бадбахтона, лекин барои саго хушбахтона ӯро дастгирӣ мекунанд. мефаҳманд ки саг набудай, мо сагоро беҳуда куштем. ман фикр мекунам мефаҳмам, мумкин скорее всего нафаҳмидиянд ва баъдан баъди дастгир кардани Барбо ӯро ба қатл мерасонанд. лекин ман чи амира мефаҳмам. мумкин ира просто духо нагуфтанд ки ӯ намуди саги сиёҳ кардагия хача, просто фикр кунем бардоро Барбо агар як буква с добавит кунӣ Барбос мешавад ки уже худаш ба фикр маями хотири фикр кардагия ки ӯ саг шудагия. вақте ки Барбора мекушанд, сарша аз баданаш ҷудо карда сарша ба Дуалье метаҳад. мувофиқи расму оини ҷодугарии худаш диктатор сара қоқ мекунад ва баъдан дар корҳои ритуалҳои ҷодугии худаш истифода мебарад. дар Африка кишвари алоҳида ҳастае ки ном дора Заир. дар ин кишвари беҳадам ҷолиб буд як диктатори хеле ҳам ҷолиби дигар бо номи Мабуту. як вақт ӯ ба ин хулосае меояд ки телевизионҳои давлатӣ чӣ қадаре ки мумкинай бештар дар бораи ӯ бояд гап зананд ва албатта ки ин бояд фармон бита иҷро шавад. дар натиҷа бештар дар телевизор нишон дода мешид, намоиш дода мешид ҳар гуна типа мисли документальный филм дар бораи
ҳаёти ӯ, дар бораи баромадҳои ӯ ва дигар корборҳои ӯ. Ави пуски новостиҳо оғоз мешид ба махсус заставкае ки яъне ки интрое ки пеш ҳаму новости сар мешава. Медонед чӣ хеле буд? Дар ҳаму интро маъбуду аз осмон хамидистае ва ба ғайр аз ин корҳои шизанотагиш ӯ дар худаш ҳар гуна номҳои таърифӣ мегузошт ба мисли беҳтарин ҷанговари пуртоқат ва хоҳиш барои ғалаба кардан, аз як ҷанг ба ҷанги дигар гузашта дар роҳи худаш оташ мемона. Бале, ин бародаро ном буд есичо. Ники мо эсе майдата ҳарф. Неки шумо ники ира диден чанд қадара. Мисли дигар сарварон Муаммар Каддафиам телехранител дошт. Неки чӣ ба и дари барномаи мо кушай? Чӣ да иҷа ғайриёдӣ? Ғайриёдигиш ҳамие ки телехранителҳои наздики ӯ занҳо буданд. Яъне ки намуд интихоби ӯ дар охранаи наздикҳои худаш занонро гирифтан дар чӣ буд? Ку фикр кунем бинависен? Не, фикротон ҳарс рафтеста. Яъне ки намедонам реалниш дар чӣ буд, мумкин фикри шумо рост боша. Леки ӯ худаш кор ҳам хеле мефаҳмон ки маҳз занҳо камтар тавоноанд барои предательства, яъне ки намефурӯшанда. Агар ки ба ин логика бигирем, худаш марда, агар не худаш логика нету. Короче, бештари ин занҳо аз дигар кишвар буданд ва тайёрии хеле ҳам ҷисмонии хуб доштанд. Бисёри ӯҳо пеш аз кор дар армия хизмат кардагӣ буданд. Барои иҷрои вазифаашон Муаммар Каддафи ӯҳоро хеле ҳам пули хуб медод ва иш ҳатмӣ буд ки ӯҳо бояд ки каблукҳои баланд мепӯшиданд, макияж мекарданд ва нохунҳошона ба лаки сирх ороиш медоданд. Яъне ки адним словам гуфти русо Муаммар Каддафи дӯст медошт ки дар атрофи худаш одамои зебора ҷамъ кунад. Ман намедонам чӣ гуна телехранители нохундор бо лакҳои сирх, макияжу каблукҳои баланд метавонад ки президента муҳофизат куна. Мехроша типа ягон одаме ки ҳуҷум мекуна ба ӯ. Соли 1977 дар Эфиопия ба сари қудрат меояд диктатор Мингусту Мария. Дар вақти присяга қабул карданаш дар назди талпаи мардум ба тарафи ҳамун талпа се шиша мепартояд ки пури хуни одам буданд. Яъне ки ӯ ба ҳаракати худаш хост ба мардум нишон буда ки ӯ хуни ягон каса дареғ намедорад барои пешрафти Эфиопия. ё ин ки просто метарсон халқа. Хеле мега худаш. Албатта ӯ чӣ мехост дар асл шумо метавонед дар комментария бинависен, лекин як чизаш аниқае ки ӯ хун резондана хеле ҳам зиёд дӯст медошт, ки дар натиҷа дар кишвари худаш геноциди месозад ки зиёда аз 2 миллион одам мемурад. Аз соли 1968 то соли 1979 дар экваториални Гвинея, ки дар худи Африка ҳам қарор дорад, сарварӣ мекард диктатор Франсиско Масьес Нгемон. ин ҳаме қадар култи шахсиятии худша паҳн кардагӣ буд ки суратҳои ӯ дар мактаб, дар қадира, дар ҳама корхона, ҳатто церковҳои католикӣ овезон буд. Боз шумо фикр мекунед ки хай сурат овезон кардан кори нормалие? Бале, не ки факт коре ки ӯ баъдӣ мекард иш нормалӣ набуд. Яъне ки ӯ худша барои ҳама ҳамчун худо эълон мекунад ва суратҳоша дар ҳама ҷо паҳн кардан маҳз ба ҳамин хотир буд. Ва ҳар як священникҳо аз тарси марга маҷбур буданд ки дар ибодатҳои худшон такрор кунанд чунин сухана. Худованд ба ёрдами Масьюсу Нгеми экваториални Гвинеяро сохтагӣ. Агар ки ӯ намешид, худованд аз иҷрои ин вазифа намебаромад. Астағфируллоҳ. Ва ҳамчунин шиёри кишвар тағйир мешавад ба чунин матн. Астағфируллоҳ пешакӣ. Яъне ки шиёр чунин буд. Ба ғайр аз ба ғайр аз Масьюс Нгеми дигар худо нест. албатта чӣ хеле ки маълумай, шахсе ки худша ҳамчун худо эълон кардагӣ буд, кишвара ба қашоқӣ оварда мерасонад, ки дар охир дар натиҷаи государственный переворот ӯ озод карда мешавад аз унвони худаш. А диктаторро ки соли 1989 аз сари вазифа озод кардан, Николай Чаушаско ки дар Румыния сарварӣ мекард, хеле ҳам аз заҳролуд шудан метарсид. аз ҳамин хотир дар ҳама сафарош ӯ махсус бригадаеро мегирифт ки ҳамроҳи худшон ӯ бояд барои диктатор яхдон мебурданд. Чаушеско ягон вақт на мехӯрд, на менӯшид чизҳоеро ки дигаро тайёр кардагиянд. Танҳо ҳамун чизҳоеро мехӯрд ки повурои шахсии худаш тайёр кардагия. Ва ба ғайр аз хӯрокаву нӯшока, Чаушеско метарсид заҳролуд шудан ба тариқи либос. аз ҳамин хотир ӯ ҳар рӯз
шиму костюми нав мепӯшид. Ҳар як костюме ки ӯ мепӯшид албатта ки аз як рӯз зиёд намепӯшид. Баъдан ӯ костюмҳоро киҷо мекардан, месӯзонданд. Ва ба ғайр аз ин ӯ хеле ҳам дӯст медошт таъриф кардани баақлии оилаи худша ва худша гений меномид. Ҳамавақт ба академия ва университетҳои пешрафтаи ҷаҳонӣ дархост мекард, то ки ӯ зани камақлиро ҳамчун академик тасдиқ кунанд ва учёни степениш битанд дар доираи химия. Ва баъдан ӯ мегуфт ки писару якчанд корҳои илмӣ дар бораи ядерная физика навиштагиа. Албатта ки ин гапҳо дурӯғ буданд. Ва ҳамчунин барои худаш як қасри хеле ҳам калон месозад. Барои тасаввур кардан ки ӯ чӣ қадар калон буд, парламенти ҳозиразамонаи Румыния аз ним кам масоҳата истифода мебаранд барои корҳои худшон. тасаввур кардем. Чаушеску аз сари вазифа ронда ва ба қатл расонида мешавад. Соли 1989 ҳамроҳи ҳамсараш. ӯ рӯз ҷаҳон аз даст дод ду шахси хеле ҳам донову зираку баақла. Сарвари Филиппин Фердинанд Маркес ва ҳамсари ӯ Имелда як фанати хеле ҳам сахти гурӯҳи Битлз буданд. Вақте ки ин гурӯҳ соли 1964 ба тури консертӣ мебароянд ба кишварҳои Азия, сарвари Филиппин ба ӯ пешниҳод мекунад ки заодно кишвари ӯро ҳам хабар бигиранд. Вақте ки ӯ ба Филиппин парвоз карда дар ҳуҷраҳои меҳмонхонаи худшон қарор мегиранд, ба пешвози ӯ меоянд шахсҳои хеле ҳам аз мақоми баланди ҳарбӣ ва мегӯянд ки шуморо сарвари кишвар хушомадед мега ва хоҳиш дорад ки аз наздик шуморо бинад, яъне ки бо шумо шинос шавад. Худи ҳозир. Ин хеле не ки хабарин як хоб куненда мегирем баъд. Гурӯҳи Битлз ки худи ҳозир аз самолёт фаромадагианд хеле ҳам монда буданд ва ин пешниҳода рад мекунанд. Ба хотире ки хаймон ния дамона бигирем ва мерем, ки дар натиҷа ҳамсари сарвари кишвар хеле ҳам аз ин рафтор меранҷа. Ва дар радио як овоза паҳн мекунад ки музиканто сарвари давлата пас заданд, ки дар натиҷа як талпаи одамо ба ғазаб омада ҳамун отелиро ки гурӯҳи Битлз дар оҷа ҷойгиршидагӣ буданд ҳуҷум мекунанд. Ман намедонам чӣ намуд чуда мешавад ки гурӯҳ метавонад ки зуд поҳошона аз ӯ меҳмонхона канда дар самолёт савор шуда аз ӯ кишвар бигрезанд, ки дар натиҷа чӣ хеле ки фаҳмиден успед накарданд ки дар ин кишвар консерт бигзаронанд. Сарвари Республикаи Доминикан Рафаэл Трухили, ки дар миёни асрҳои 20 сарварӣ мекард дар ин кишвар, хича худо меҳисобид ва дар ҳама церковҳои кишвар чунин матн буд: худованд дар осмонай, Трухилия дар замин. Ва ӯ махсус як қонун пешниҳод ва имзо мекунад ки мувофиқи ин қонун бояд ҳар як шахсе ки мошин дорад дар рақамҳои мошини ӯ чунин матн бошад. Вива Трухилио, ки аз тарҷумаи испониёӣ маънош зинда бод Трухилио мешавад. Бардор мо метонистем давом бутем, не ки зарияти камера ба поён расид. хай дар ҳамин ҷо хайрхуш мекунем. фикр ақиратон дар комментария бинависен ва фикри шумо аз ҳамин диктатурое ки номбар кардем аз ҳамада даҳшатнокаш кадомуш ба назар мерасид? Видеои пешнаи каналро тамошо карданашо фаромӯш накунед. дар канали нави мо обуна шавед ки видеои хеле ҳам ҷолиби дар асоси воқеиян. ссилкаи канали нав дар болои экрани шумо ва охирон видеошам дар болои экрани шумо. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.